як саломи гарму ҷӯшони мо ба онҳое ки аз он тарафи экран моро ҳамроҳӣ намуда истоданд. бинандагони азиз, бинандагоне ки ҳамеша моро тамошо мекунед ва дар баробари тамошо кардан дархостҳоятонро, хоҳишҳоятонро поёни навор менависед, яъне мухобот, комментария мегузоред. ташаккур ба шумо ки бо мо ҳастед ва мо ба хотири қонеъ намудани талаботҳои шумо, хоҳишҳои шумо ҳаракат мекунем ва талош меварзем ки ҳар ҳафта рӯи экран бо нашри нави барномамон пайдо шавем. қабл аз оне ки гӯям дар паҳлӯи ман ин ҳафта кӣ қарор доранд, вазифаи ҳамешагии ман ин аст ки бояд аввал аз сарпарасти барномамон ёдовар шавам ки ин албатта бонки Имон International аст ва чун ҳамешагӣ ман тавсия медиҳам ки шумо барномаи Имон Лайнро зеркаш, яъне скачат кунед ва истифода баред. барои ҳар як харидатон тавассути Имон Лайн 1% кешбек бигиред ва мушкилоти молиявиятонро куллан осон мегардонед. тавассути барномаи Имон Лайн шумо метавонед ки зиёда аз 200 намуди хизматрасониҳои молиявиятонро ба сомон расонед. тавассути ана ҳамин QR-код метавонед барномаро зеркаш, яъне скачат кунед. илова бар ин ман поёни навор силкаро мегузорам ки кори шуморо осон мекунем, яъне тавассути ана ҳамон силка метавонед барномаро зеркаш кунед. пас чун ҳамешагӣ хизматрасонии Имон International-ро ба шумо тавсия медиҳем. Фирдавсjon, ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ташаккури зиёд ва раҳмат ба даъват намудани барнома. албатта аз дидани шумо хурсанд шудаем. умед баром мебарам ки имрӯз як суҳбати аҷоиб, як суҳбати дилчасп манзури бинандагон мегардонем. ба фикрам хеле шудаам бо журналистҳо як суҳбати телевизиониву радиоӣ надоштед. ҳамун охирон вақт телевизиони Ӯзбекистон ба камтар журналистҳо ки ҳамвай кардем, ҳамкорӣ кардем. бо забони ӯзбекӣ ҳам, бо забони тоҷикӣ ҳам кам-кам охирон ҳамун Ӯзбекистон ва гап зидем. чанд вақт шуд? моҳи ноябр буд, 2024. 2024 моҳи ноябр. баъди он ба журналистҳои тоҷик ҳоло интервю надодед? Фирдавсjon, то ҷое ки ман медонам шумо яке аз он овозхонҳое ҳастед ки ба сурудсароидан, ба навохтани гитор ягон гап надорем, лекин вақте ки ҳамин сухан кардан шавад, ага камтар барои шумо муаммоам, проблема камтар барои суҳбат кардан гуфти гапо опит дар кор мебарад. таҷриба он қадар гапзанӣ ба вай не ёд. ҳозир як гилошка гапҳои кашида мебурад. саломат бошед. ҳаракат мекунем. чанд сол шуд ки масалан шумо дар ресторанҳо суруд месароед? аввалин солҳои 2010 буд. он вақт студент будам, донишҷӯ будам. дар ҳамон вақт баъди кор, баъди дарс, бегониҳо ресторанро баромад мекардам. ин солҳои 2010 буд. ҳамон вақто. имрӯз ҳам дар ресторанҳо сурудсароида истодаед? ҳозир оҳиста оҳиста ҳамин чиз кам шудааст. барое ки эҷодиёт пешрафтааст, сурудҳои нав ҳаракат кардем. ҳозир аз ресторан баромада саҳнаҳои калону тӯю маъракаҳо ҳаракат. хулас, агар аз соли 2010 гӯем 15 сол инҷониб. 15 сол. масалан чаро аз ҳамун оғози кор ё гӯем аз ҳамун солҳои 2010 масалан ҳаракат накардед ки як таронаҳои муаллифиятон бошад, шуморо ҳамчун як санъаткори ҳирфаӣ, яъне профессионал. ман намегӯям ки мисол ононе ки дар ресторан суруд мехонанд онҳо профессионал не, намегӯям, ман ҳаққу худ надорам, лекин ҳамчун як санъаткор шуморо шиносанд. чаро аз аввал ҳамин ҳаракат набуд дар шумо? аз аввал ман политехнический институт хонда тамом кардам. инженер муҳандис будам. ихтисоси инженер муҳандис. ҳамун вақт беам ҳамун санъаткорӣ даруни қалби дилам ва буду. лекин ман ҳамун соҳае ки инженер муҳандиса хондам, ҳамун вақтам ҳамун даруни дилам ва буд. мобайни институтҳо конкурсҳо мешуд, сурудхони ҳамун ҷо баромад мекардам. оҳиста оҳиста баъди политехнический институт хатм кардан коллеҷи санъат ба дар омдам, хондам ба номи Содирхон Ҳофиз.
4 сол اونجا خوندم گفتی گپو که опыт تجربه خب یک بار نمیشد کو درست. همون رستوران ما همون سرودخوانی کده تجربه همین خیلی آهسته همین خیلی شده یک بار نمیشد کو این как любительский بود کو درست اول هواسکار آهسته این همین وای شده موند حاضر اساسی کسبی اساسی شده موند. اما از روی اختصاص و از روی دیپلماتون هم شما یگون کار یگون هفته و ماه و سال کار کردید من البته کار انجینیر студент будам ҳамун давраҳои студентива чанд мошинои тюнинг мегӯяд мошина дигаргун кардан бо ҳамин машғул будам мошинои мисол ягон газ 24 гифта автиша ягон автиша крайслер боин мисол ягон жигули гирифта автиша порш боин ягон дигаргун мекардам де ҳамун давраҳои студентива ҳамун касб кити машғул будам рӯзона мошин кити машғул будам шабона баъди кор сони ресторан мерафтам ба ононе ки ба ҳамин ҷодаи овозхонӣ ҳаваскор ҳастанд ё қадамҳои навашонро монда истоданд мана шумо асар гузарониндед масалан маслиҳат медиҳед ки ҳамин корашонро аз ресторан сар кунанд ба онҳое ки сар мекунанд бисёртар ресторани ва мисол тӯй марка мероприятия бисёртар ҳама ҷо рафта баромад карданда кор мисол чорабиниҳо шаҳри вилоятӣ чорабиниҳо мисол баромад кардан чӣ қадар одам бисёртар баромад кардан гирад ҳамин кушода шудан мегирад шумо гуфта метавонед ки масалан он овозхонаҳое ки дар ресторанҳо суруд мехонанд аз он овозхонаҳое ки дар тӯю маъракаҳо суруд мехонанд ягон фарқият доранд фарқият албатта доранд барое ки ресторан ба бисёртар зинда месарои мо мисол як бегони 4 соат 5 соат суруд мехонем мушкил мисол яхе одамо мисол 4 соат 5 соат хонад ба фикрам авозаш мегирад ҷош ондагӣ авози моям гирифтагӣ лекин инҷи связкаҳои овоз ҳамин ахондана ҳамун бақувват мешавад чӣ қадар бисёр одам мисол суруд сароидан гирад ҳамин қадар связкаҳои овоз бақувват шудан мегирад ҳамин ҳаракат карда фонограмма нахонда зиндава ҳаракат кунанд беҳтар маслиҳати ман фаҳмо ҳозир аз ҳама зиёдаш то чанд соат шумо суруд хонда метавонед бетаваққуф яъне бепауза бепауза ҳамин 4-5 соат бемалол мехонам 4-5 соат мехонам бемалол гитара кити зинда 4-5 соат мехонам адат кардагӣ ҳар шаб суруд сароидана мехоҳ одам ҳамун вайба адат мекунад саломат бошед соли 2024 буда агар иштибоҳ накунам таронаи муштаҳире ки шумо бо улуғбек раҳматуллаев тарона муаллифи тарона агар хато накунам худатон худам оҳанг аз худатон ҳамаш шеъри устод озарахш шеър аз устод озарахш оҳанги худатон пешниҳод аз тарафи шумо ба улуғбек барои чи айнан улуғбек масалан то улуғбек ҳамон оҳангро боша ё дар умум ягон таронаҳоро ба овозхонҳои худамо ҳам пешниҳод кардаед ки масалан биёед як ҳамроҳ хонем ба шинохта шудани ман ҳам масалан аз тарафи шумо ёрдам шавад гуфта ман суруда аввал худам ҳамон суруда хондам хоб аранжировка мегӯяд суруд тайёр шуд ман худам хонданӣ будам беҳад акун ёру дӯсто монда додам ҳама маъқул суруд зӯр гуфта вай кардану акун суруд дар васфи бародар ку ҳамдилу ҳамҷон ҳамаҳду паймон бародар суруд ки дар васфи бародар фикр кардам ки ҳамун агар улуғбек раҳматуллоев агар ҳамуна гӯш кунаду агар розӣ шавад чӣ хел нағз мешуд фикр кардаму суруда фисондам ки маъқул шуд суруд сони мана таклиф кардам O'zbekiston ба рафтам беҳад нағз таклиф меҳмондорӣ кардам сони ҳамун суруда маслиҳат кардиму охир ҳамун суруда хонда клип кардем аввалин дидоратон бо улуғбек ё он сухане ки улуғбек дар консерт қабл аз таклифи шумо ба саҳна он сухане ки гуфт асос дорад
ки вай ба тоҷикистон омада буд гӯё дар лаби ҳамин дарёи сир як моҳи бирёне ҳаст ки shu bizda bir baliq qilishadi, shu yerga suvni bo'yida joy ettirganman, aka kerak emas, man charchayman to'ydan keyin. Yo'q, dod deb xullas olib bordi. To'ydan keyin borib bir charchaganman, suv bo'yida restoran, juda chiroyli joy ekan. Xo'jand shahrida, Tojikistonda. соли 2022 буд, ба фикрам 22 буд. Улуғбек Раҳматуллоев Тоҷикистон ба тӯй омада. Як тӯй маърака омадану, ҳамун соҳиби тӯй баъди тӯй ҳамун ресторани парламент ба лаби баҳр ба ҳисоби ки ҷеғ задан, меҳмондорӣ кардан. Сони ҳамун меҳмонҳо мана ҳамунҷо таклиф кардан. Ман чунки ҳам суруди тоҷикӣ мехонам, ҳам ӯзбекӣ, ҳам русӣ гитаракти зинда ки мехонам, ҳамунҷо таклиф кардан. Сони омдам дидам ки Улуғбек Раҳматуллоев хурсанд шудам. Сони ҳамун компания иштиму ҳамун сурудои Далер Назарова хондам. Он вақт суруди бародар набуд. Сурудои Далер Назаров, хай бо як дута сурудои худам буд, ҳамун сурудои хондам ки Улуғбек беҳад маъқул шуд суруд. Аҷош хесту Улуғбек мехед даст дароз карду, беҳад назм мехондиду. Ӯзбекистон ба бид меҳмон шуда, ҳама вақт мо меҳмондорӣ мекунем. Гуфта рафта будан, номерошону дода рафта будан. Ҳамихел шуд ки баъди 2 сол суруди бародара нависдаму, устод ба нависондам. Сони ҳамун суруда хондаму, телеграм каналаш ба равона кардам Улуғбек. Сони Улуғбек Раҳматуллоев гӯш карду, ҳамун суруд маъқул шуд. Сони таклиф кард, рафтам, ҳамун суруда сони хондем. ман боварӣ буд ки масалан мақбул мекунад, даъват мекунад, боварӣ буд оё? Ҳамин тоҷикҳо як ба як шайку, мақола шайку, аканачи як пуф мегӯяд ку. Ку ман рости гап ӯ кадам ҳам мегуфт, шояд ми немеку вай ситораи сахт вай ба Ӯзбекистон ба. Хай гуфтам биё, гуфтам як бор ҳамин суруда як бор фисонам чи кани. Яке гуфтам розӣ мешав. Не, сони баъди суруда фисондан суруд беҳад вай ба маъқул шудааст. Сони вай суруда аввал пеш амо дуэт хондан, вай ҳамун Ӯзбекистон ба як бор сабт кард диде. Ман бо ӯ гуфтам ки ӯзбекӣ тоҷикӣ хонем, мегӯям не, тоҷикӣ мехонам. Сони ҳамун суруда сабт кард, худаш биям ба фикрам сахт маъқул шуд суруд, хондагиш. баъзе ҷоҳоша пурсид амал менҷаша чӣ хондам, яъне тарзи талаффуз. баъзе ҷоҳоша ман ҳамун ислоҳ кардаму. Не, нақс хонд, мана ҳозир бинед хондагӣ аксент кам, ман нақс хондагӣ суруда. Сони ҳамун суруда хондим, машҳур шуд, клип кардим, сони консерташ ба даъват кард. Дружба народов ба Истиқлол санъат сарой ба як ҳафта консерт монда. ҳамунҷо як ҳафта ман ҳар рӯз бо ҳамроҳи Улуғбек Раҳматуллоев якта саҳнаи калони Истиқлол санъат сарой ба истода 5000 одам ҳар рӯз ҳамун суруда сароидим, баромад кардим, беҳад суруда нақс қабул кардан. Фирдавсjon, агар ҳамин Улуғбек қабул намекард ё ин ки маъқули Улуғбек намешуду, ё агар бо Улуғбек намесароидед, нақшҳои дигарам буданд ки масалан агар Улуғбек қабул накунад, ба фалони пешниҳод мекунам, ба фалони дигар пешниҳод мекунам. ҳамин фикро дар саратон буд магар? ҳамин фикроям буду, ман асосан ҳамун суруда ман худам мехонда будам. агар киҳо бо дар варианти шумо бо киҳо буданд ба ғайр аз Улуғбек? Ман асар ният доштам ки Ҷонибек Муродов сароям. ҳолиам диламанда ҳай, ягон суруди нақс кунам. худо хоҳад як бор Ҷонибекоям як бор мебурам. аз ин нияти шумо, аз ин нақшаи шумо он нафар хабардор мабудо? аки Ҷонибек ман чанд бор шитагӣ бошем, ман гуфтагӣ будам Ҷонибекоям чанд бор гуфтам ки Фирдавсҷон ягон суруди нақс шавад чӯвене? суруд нақс бошад мехонем гуфтам. Фирдавсҷон, то Улуғбек гӯем агар ягон таронаҳои дигар буданд ки масалан шумо ба овозхонҳои худамо пешниҳод кардеду, аммо аз ҷониби онҳо рад шуд? Не, ман ягон барои таронаи муштарак.
ягон касби пешниҳод кардагим пеш аз суруди бародар якчанд сурудҳои худам буд лекин худам хондаги ман худам сароидагӣ ягон касби пешниҳод кардагӣ набудам лекин соли 2018 устод ҳасан ҳайдар кити ҳамун суруди биҳишти ман баҳори мана мо телевизиони ӯзбекистон ба зӯртв баромад карда ҳамун суруда хондаги будем ин соли 2018 буд ҳамин таронае ки бо Улуғбек сароидед сарфу харҷаш чӣ гуна шуд чанд миқдор маблағ харҷ шуд барои рӯи кор омадани анамин тарона чунки онҷа клип буд хароҷоташ беҳад бисёртар шуд назар ба инҷа ӯзбекистон камтар қиммат шуд барое ки ман клипмекерҳои худомо кити мекардагӣ будам ҳамин кора Улуғбек раҳматуллоев ки акун вай ваҳои ба ҳисоби ки ваҳои худашон мондан шартҳои худашон мондан ки мисол суруд маъқул ман шумо кити мехонам аз шумо ман ба ягон сомон пулатон дакор не лекин ҳамин шартҳои ман гуфтагим агар кунед мехонем гуфтам чӣ шарт хай манам розӣ шудам акун хурсанд шарт хай мисол ман мехостам бо ҳамин клипмекерҳои хуҷанд ҳаминҷа як ёру дӯстои наздикам ҳаян дастгириам мекунам гуфтагӣ будан ҳамонҳо кити акун хароҷоташ камтар мешуд ҳаминҷо мекардагӣ будему лекин ҳамин ӯзбекистон ба клипмекерҳои ман кити кунем гуфтам ҳамин якта шарташон буд халос пардохти ҳамин клипмекерро аз тарафи шумо буд аз тарафи ман ҳама пардохтҳое ки ҳамон клип ба хароҷот шудагӣ бошад ҳамаш аз тарафи худам буд чанд миқдор маблағ рафт $1.5 амрикоӣ вай бибирафт аранжировкаи суруд бибирафт $5,000 фақат клипи худаша бирафт бо хай рафт омад анҷом эсёсу гирифт $8,000 бирафт $8,000 барои ҳамун якта суруди бародар барои як таронаи бародар ҳамаш аз тарафи шумо $8,000 ҳамаш аз тарафи худам шуд вақте ки ҳамин $8,000 маблағ харҷ шуд аз натиҷа яъне аз результат мегӯянд ку қаноатманд ҳастед албатта қаноатманд ҳастам ё ин ки аз инам зиёд шумо умедбор будед асосан акун барои ҳар як ҳофизи нав саркардостагӣ хароҷот кардан барои популярност овардан барои ябор намоён шудан барои шинохта шудан ҳаракат ҳамин ба ва пула ҳоли якум бор хароҷот кардан бад ва кор карда гифтначи ӯй кардан дакор не дуруст барое ки мушкил фақат сараш ба фақат хароҷот мекунед барои ябор намоён шудан сони намоён ки шудид оҳиста оҳиста бармегардад якбора не акун мисол ман ҳозир 8,000 хароҷот кардагӣ бошам ҳоли ман вай кор кардагим не ҳоли наомадааст баргашта не фақат акун популярност оварде ҳамин единствени ҳамин ки тамоми ӯзбекистон тамоми телевизионҳо ва мисол инстаграм ва ютуб чӣ қадар ҷоҳо Улуғбек раҳматуллоев ин чизба сахт активни тамоми каналҳои ӯзбекистон наво ҳами зӯртв ҳами мисол ҳама ҷоҳо ҳамун Улуғбек раҳматуллоев ҳамун суруда беҳад нас раскрутка кард монд ҳамун суруда то ҳоле ҳар рӯз чандта телевизионҳои ӯзбекистон ба ҳамун суруд рафта меистад фирдавсҷон аз ҳамун $8,000 Иёлоти Муттаҳиди Амрико чанд миқдораш қарз буд қарз набуд лекин ёру дӯстои наздикам будан дастгирӣ кардам мисол як кас набошадам 3 кас 4 кас одамое буданд ки ҳамин хел вақт ба маълум мешавад ҳамин хел мисол аввалин қадамҳои худама вақте гузоштосям ҳамин хел вақтова ҳамин хел ёру дӯстои наздикам буданд ки фирдавско ҳамин шумо бироид обрӯи мо гуфтанде ҳамун хароҷотиша ҳамин хел ёру дӯсто будан дастгириам кардам акун аз худамам шуду лекин дастгириам шуд баъди оне ки фаҳмидед ки ҳамин қадар маблағ сарф мешавад мабодо ҳамин фикрҳо як ба саратон давр назаданд ки ё ин ки
рад кунам не улуғбека бахшиш дафъи дигар гуфта ҳамихе фикро ба саратон меомадам мабодо чунки им $8000 чихеле ки худатон гуфтед ба санъаткори навкор маблағи кам не аку ма ҳамун вақт ма сахт хурсанд шуда будам де он ҳаяҷон мегӯяд ку улуғбек раҳматуллоев ки ти мехонам гуфта ку хурсанд ку сони ҳами ёру дӯсто гуфта ҳами хел одам розӣ шуд ма ҳами одам ки ти суруд мехонам гуфта ку дастгирӣ карданд де мисол агар худам бошам буд зӯрам намерасид рости гап ку дастгирӣ карданд ман вай то ҳоле вай намекунам мисол пушаймон не мисол суруд беҳад нағз брондагӣ агар ҳамин ёру дӯсто дастгирӣ намекарданд розӣ будед барои аз бонк ҳам қарз гирифтан ин вақт ба аку намедонам барое ки ман пеш улуғбек розӣ шуданаш ман аллакай ёру дӯсто ки ти маслиҳат кардик буданд сони улуғбек пеши улуғбек раҳматуллоев ба рафта ҳамин чизҳои маслиҳат кардем ман уже худам ба уверин будам ки ҳамин улуғбек раҳматуллоев мисол розӣ шавад ёнаманда ёру дӯсто ҳаян гуфта не ки агар мисол пуштаманда ёнаманда ёру дӯсто набошам буд агар 5000 мегуфт ман мегуфтам акои улуғбек мананда 5000 пулам несту хай агар мана нимаша гирид агар розӣ мешам мегуфтам аку ёру дӯсто ки буданд манам даро хондам де суруда инам хушбахтии шумо ки масалан худи улуғбек масалан барои худаш маблағ талаб накардааст чунки одатан то ҷое ки ман медонам он овозхонҳое ки масалан шинохтаву шӯҳратёр ҳастанд бо он овозхонҳои ба шарт бо он овозхонҳои навкор ба шарти суруд мехонанд ки агар ба буҷаи худашонам маблағ гиранд бисёр ҳамин шинохта ҳофизҳои шинохта мисол ҳамин вақти дуэт ба ондагинда бисёриҳо маблағ мегиранд ва худаш ман ба гуфт ки ман мисол метавонам ҳозир ату як 10,000 гираму лекин ту худат одами нағз бачи нағз овозат форам суруд ҳамин қадар тайёр кардӣ ман ҳамин ман мехоҳам як туям дастгирӣ кунам ҳам як суруди репертуари ман як суруди тоҷикӣ ҳам медарод то ҳамин таронаи бародаран бародар то ҳамин таронаи бародар дар репертуари улуғбек таронаи тоҷикӣ буд албатта буд бо ҷонибек муродов якум бор ҳамин брондам ва саҳни калон 5000 одам аз чор тараф свето аку ман ихе саҳнаҳои калон ба баромад кардагию то ин дараҷа якум истиқлол санъат сарой як саҳна улуғбек раҳматуллоев ки истодан як ман ба ваи чӣ гӯям ҳамин хобам бошад ми бедорим бошад ми ин гуфти рӯзҳо была моя мечта мегӯяд ку ин як вай буд орзу буд де орзум ба ресидам де Firdavs Xolnazarov bitta qarsanglar bo'lsin. Assalomu alaykum Toshkent. Xursand шудагӣ вақтам ҳамун вақт буд ки вақти ҳамун консерт ба баромад кардем а Тоҷикистон ҳаями гуфта савол дод ки Тоҷикистон омдагиҳо як дод гуфта чапақ зада вай кардан ки ҳамихе хурсанд шудам ки Tojikistondan kelganlar bormi aytgancha? Xush omaded. худи ки ягон хешу тавору ягон ёру дӯст омдагӣ бо ин шуд баъди консерт ҳама омда хатим салом алейк карда сурат гирифта беҳад суруди нағз навистид беҳад мо маъқул шуд сурудатон нағз гуфта мехе ҳамонҷо хурсанд шудам тоҷикҳои аз Самарқандам буданд аз Бухороям буданд аз Хуҷандам аз Душанбеям чӣ қадр бисёр меҳмонҳо рафтида буданд тамошо ман ёри туям намешавам ёри касе ман ёри туям намешавам ёри касе хумор наям ба дидани ёри касе хумор наям ба дидани ёри касе
من با تو شراب عشق نوشیدم و بس من با تو شراب عشق نوشیدم و بس دیگر نشوم عاشقی دیداری کسی دیگر نشوم عاشقی دیداری کسی قدی علیفت خیرامی گرمی دارد قدی علیفت خیرامی گرمی دارد گلهای مرادی من ببر می آید گلهای مرادی من ببر می آید یک لحظه نشین که بوسه از روی تو یک لحظه نشین که بوسه از روی تو دل می کشد و دیده چی شرمی دارد دل می کشد و دیده چی شرمی دارد саломат бошед. ташаккури зиёд. овозатон хаста набошад. мана як бор дигар исбот намудед ки воқеан ҳам барои шумо аз сухан кардан суруд хондан аз сухан кардан суруд хондан ман бивайтар осонтар сухан хай камтар аку мушкил барои сухан донистан бисёр китоб хондан накор шумо боин мо камтар аку китоб мехоним аку асосан шеър ку анимо шеъра азёд мекунем аку китобо бо ягон чизе хондан бо дигар ку мисол аммо фақат дар жанри эстрада суруд мехонед а ғайр аз эстрада ман жанри академиям мехонам ман рӯдикива кор мекунам ку ман яъне опера опера ҳофиз суруди худашкити машҳур ҳамин гуфти рӯзҳо цел мондагим мақсад мақсади ман ҳамин ки якта бошадам ҳамин суруди худам машҳур шавад ана вай вақт соне обрӯи санъаткор дигар хел мешавад бизор обрӯи шумо аз имрӯза дида чанд карата боло равад фирдавсjon чанд сол шуд ки оиладор ҳастед ҳозир 12 сол шуд 12 сол шуд ҳамин чанд сол шудагиша ҳозир фикр кардосед мабодо ба гуфте гапо киноям ба сахт намерасад чӣ хел намедонед охе чанд сол шудагиша ёфта не одам баъзе мехе мешавад ки якбора ихе савоба ёдашба ҳама чиз дастканале намерасад ку ҷош биёд мисол баъзе мехе мешавад ки мисол ягон ҷо рафтагинде ягон кас мепурсад ку деражани писачитон или ваяш моҳу солаш чанд гӯд баъзе аёдам мебуроде а ҳисоби ки якун бисёр будинашаде бисёр чанд фарзанд доред 3 писар якта духтарча 4 фарзанд доред а 12 сол инҷониб соҳиби оила суруд дар васфи модар друг ты мой брат ты мой если владеешь ты полностью миром если являешься мира кумиром хоть будешь богатым владельцем дворца не забывай почитать ты отца мать береги этот дар от Творца золото блек не заменит родителей и красота не заменит родителей слава почет не заменят родителей и наслаждение и полет без конца ничто не заменит мать и отца друг их цени этот дар от Творца покрыла голову теперь седина под бременем жизни согнулась спина их лица в морщинах из-за тебя и потеряли всю зоркость глаза все силы отдали они ради тебя
Так что цени, почитай ты отца. Мать, береги этот дар от Творца. Они словно клад драгоценный, пойми. Они твой почет и богатство, пойми. Они твое счастье, удача, пойми. Так что цени, почитай ты отца. Мать, береги этот дар от Творца. و شما البته پروازهای بلندترین صنعت رو میخوایم. تشکر زیاد. بگذار با این صنعت، با این استعداد، با این هنر شما توانسته باشید که در هر کنج دنیا قبل از همه پرچم تاجیکستان رو بلند برداره. بینندگان عزیز و ارجمند، امروز در صحبت ما فردوس خالنظرов بودند. من برایشون یک بار دیگر تشکر میگم. همون انسانی که مبلغ زیاد ندارد، اینقدر شناخته و شهرتیار نیست. ده‌ها و صدها برنامه‌های کنسرتی حالا منظوری بینندگان نگردانیده است، اما استعداد دارد. من با باوری کامل، با دل پر و خاطر جمع گفته میتونم که تاجیکستان عزیز ما همین گونه مثل فردوسجان زیاد دارد. استعدادها، талант‌هایی رو داریم که حالا آنها پس پرده هستند. ولی خاطرمون جمع است، دلم پر است که با گذشت وقت و ساعت معین نوبت به نوبت آنها حالا روی آب یعنی روی اکران میبرایند. باقی تسلیت باشید، خانه آباد باشید. خاطر جمعی رو برای هر کدام شما همیشگی ما خواهان هستیم. акнун нафароне ки бароишон ҷиҳозҳои сантехникӣ лозим аст, мо ба мағозаи навтаъсиси Домино даъват менамоем. аз ин мағоза тамоми ҷиҳозҳои сантехникӣ таъби дилатонро бо нархҳои хеле ва хеле дастрас пайдо карда метавонед. аз ҳама муҳимаш, мо шуморо бисёр овора намекунем, зеро шумо ҳама чизҳои лозиматонро аз як мағоза пайдо карда метавонед. мағозаи Домино дар хизмати шумо. фаромӯш накунед, ба шарте ки ҳама хариди шумо аз мағозаи Домино бошад, бурда расонидан яъне доставка аз мо. суроғаи мо шаҳри хуҷанд, ҷумъа бозор. телефон дар экранҳои шумо.